من صادق‌زاده دلیرجان قربانعلی 1992 22 март таваллудам. соли санаи таваллуд. Истиқоматкунандаи ноҳияи Варзоб ҳастам ва ман дар ёвон дар деҳаи пахтакор дар совхози 4 ҷамоати Чистораи Сурх як хонаи нотамоме доштам. азбаски дар деҳа барои мо зиндагонӣ кардан, мо 2 нафар маъюб, худам низ оилам низ, ман оиладор, худам низ оилам низ маъюб ҳастем. мо як духтарча дорем. азбаски зиндагӣ барои мо дар деҳа душвор аст, ман он хонаро фурӯхтаму пулашро ба сохтмони навбунёд додам. ба маблағи 60 000 сомонӣ мо додем. уно ба мо 110 000 сомонӣ гуфтанд хонаи як хонаро. ба ман 50 000 сомонӣ маблағ ростӣ камӣ карда истодааст, ки маро ба муҳлати 2 моҳ муҳлат доданд. ман нобино ҳастам, аз қувваи босира маҳрум ҳастам, ҷои кор намекунам. ман аз куҷо пулро меёбам? гуфта хостам ки ба саховатмандон муроҷиат намоям, ба саховатмандони худамон, ё ин ки аз муҳоҷират бошад, ё ин ки аз даруни кишвар бошад. ба ман хоҳишмандам ки кӯмаки худро ба мани маъюб расонед, кӯмаки худро дар реғ надоред. аз шумо хоҳиши ман ҳамин аст.